سرپرست برنامه چغچغ گپوچپ شرکت تنیس تیجی و آبهای آناتیس می باشد. چیست تگان رادنیکوی اوی چشمه آناتیس؟ اینجا باید نموده بخورم. خشو باید باشم. بامازه. در زیر ویدیو ссылкай د کمپانی را میمونم. مرحمت جلوان که درآمده خطونده استفاده بردم میتونه. لبای بلاگری تاجیکستان لبا آدم که سونجا میکنه کو اچول باید با باریشش راه خاطراتم میکنید 2017 18 خیلی ویس اینستاگرام جمهوری تاجیکستان در دست همه آدم بود. یک توجیک بچه уровень шоу-бизнес дигаре, уровень шумо гап мезанед, шумо видео мекунед дигаре. Бехабар. мақсад итари набуд. вай мехост ки ман бояд суратҳои картон. барои чӣ айдига тоҷикистон Да, гуфт ки канали ки да мерава, канали ма да канал. анаҷа сигото фош неста. Ассалому алейкум. Чо карден созакен, тенҷакен, хубакен. Умедворум ки ҳама каса ва ҳама тарафа ништякен. Хуш омаден канали Чағчағ гапучавда ва барномаи Чағчағ гапучавда. имрӯз тасмим гирифтем ки инами одамое ки сахти бад гандаи бад хичона легенда мегиранд ё ки интернетда ё ки исуса касе ҳози топ дарафтеста касе исуса ҳамин хотир ҳамин бародарура файрод кардем. Тема дар бораи интернет ва блогинг, яъне блогиро. Ва мо имрӯз тасмим гирифтем ки разные види блогиро мисол таклиф кунем. Шайхи тоҷик қарса шайх тоҷик ҳам медонем хеле там темои исуса дошт, шоубиз повиз исуса. Муҳтарам Парвиз медонем контентша одаме ки хеле солош карда меҳнат кардааста хайр фалон бисёр садҳо ҳазорҳо одам буда хизматш расидага азу раҳмат Парвиз. Девочка скандал ҷонон ҳамун ҷононе ки полнирос пофигистаку ҳаму ва муҳтарам Рафаэл полнирос тематикаи шоу-бизнесда қайхил сар мекунем. Соз тинч хуб ҳаматон хуш омаден, расслабиться кунем. Темаи барнома просто так расслабиться мекунем ва суҳбат мекунем. Ки чӣ хеле контент дора, ки чӣ хеле контент сёмка мекуна ва ки дар ҷо молодецӣ кардагия. Соз тинч хуб. Салом алейкум ҳозирини гиромӣ. Хуб, ман кӯшиш мекунам бо забони адабӣ ҳарф занам. Барои ҳамун тараф файр кардем. Зинда бошед, ташаккур. Хуб, барои чӣ бо забони адабӣ ки дар ҳамин тусофҳои шумо чӣ гуна ки мегӯед, бештар кӯшиш мекунед ки бо забони лаҳҷа гап занед ва шояд ҳамин фишкаи шумо бошад ки бисёр тамошобин доред дар сомонаи YouTube. Яъне ки ин маъно дорад ки бо ҳамин тамошобини худ наздиктар мешавед вақте ки ин гуна масалан барномаи худро пеш мебаред. Хуб, Рафаэл Гулов ҳастам, блогер, дар гузашта журналист кор мекардам дар телевизион ва айни ҳол тӯли як сол аст ки дар YouTube якчанд барномаи худро пешниҳод карда истодаам, интервю ва инчунин закулисия бэкстейҷ, яъне паси саҳнае ки дар ҳар гуна барномаҳо Продолжим. Хуб, дар ҳар гуна барномаҳо концертҳо дар паси саҳна бо устораҳо суҳбат мекунем. Фаҳмо карочи муҳтарам акай Парвиз. ҳам хеле кӯчаги зура. Ама Парвиз Иброҳимов кадри ман мешнасам, ҳамун кори хайр мекунем, ман намекунам, то есть ташвиқ одамо мекунад. Ва ман соҳиб корум ва беғаз блогерӣ ё беғаз корбору, мақсад бу корбори хонад. Тӯли чанд сол буд дар Россия будем, двигаться мекардем, кор мекардем, ҳозир уже дар Душанбе. Пеш аз Россия рафтам дар ҷа мекардем. Ҳозир дар мақсад Москва рафтем омадем. ҳар кори ман ҳамун ба ёрдами дига бародаро ёрдам кардани оилаҳои камбизоа. Кори хита брат вес ҷумҳурӣ медона малочик. Муҳтарам легендарный шайхи тоҷик. Сози брат, хуби чӣ вақте ирӯз тоқа омадаи Расофи ку? Рафаэл Гулов написе. Рафаэл? Софи мо хуб
با صوفی در برنامه بیشتر هم صحبت میشویم. بعضا تو اگر یک جا میشینیم همراهی هنرمندان میشینیم، ما یگان زیچی نداریم. فهمو خیلی زاتو میشینه Ашишта мен همراه شما شیشته کن کارته. як мамарум ва легендарный Джонон. Девочка скандал. То, что шмозы марден качнуш, это нормально, а то, что майджа даем... Вишенка и болой торда. Баба, Девочка скандал. Баручи девочка скандал. Барои он ки ман азавал мақсади як чиза нишон додани мақсад как вам объяснить? Показать то, что не надо бояться общества. Против общества харакат мекадам як чиза нишон бутам. Вана фақат из зиндагира да выключена камера зиндагира руи настоящего нишон бутам. Вада камера рура нишон бутам ки мақсад не надо бояться камер. Не надо бояться своего настоящего лица. Yani ki лицемер канестен чихелиасти да камера, амхе общество на удаму да. Да, и поэтому скандал, потому что общество омхтанеста и хали рафторда, ва омхтанеста и хали мардам да ки открыто ама коша бекна. Фаму. Шайх. Чихели ки ҳама медона тули як сол якними сол шид гуми. Неки хотирасон мекунем 2017-18 хайпи весь инстаграми ҷумҳурии Тоҷикистон дар дасти ҳамин одам буд. может. По-честному? По-честному, хайп за счет других вот. Какая разница? Было? Да. Отлично. Фируза, Зулайхо, Мамачоева, Софиева, гайра. Барои чи? Именно. Ина мисол, Ҷонон гуфт ки хайп за счет других. Хайо барои хайр будам ки акир ҳамин одам ки рӯи экрана ҳамин звездора як пародия кине ки як чи мехези. Гуфтем камтар ҳамун резино патикор кине резино мақсад барои хайп ҳастан. ҳар Фирӯза Ҳафизова барои хайп абод гапош бисёр сафбадад мекард. Ай ҳамун як хайп кардем тамом. Яъне ки барои диққат ҷалб кунӣ. Бале. Фаҳмо. Ба чӣ вақт бас кардӣ? Падар мудар махкум набуд, запрет мондан бас кунем. Хеле угроза, не угроза, Исус. Разбору. Любой бомжам угроза мекунад ку. Любой бесоебам угроза мекунад. Угроза будан, чима набудан. Леки барои угроза ман бас накардам. Чиста барои падар. Падар мудар. Барои падар мудар бас кардем. Ростиш ҳамин видеора. Фаҳмо. Як қарсак шава. Чиста подстановочный. Рафаил Сос, тенч хуб я буд дига. Чива круги ты полный роз, братан, ты як блогери ҳасти ки тусовка, ты полный роз, короче, шоу-бизнес, модель, чадель, Исус, Мухтарам, Зеваров, ҳам хеле одамояй. Вот. Бо я савол дига ки трам блогери, моя блогери, наҷа касе ҳастай блогер. Оно зрительский залдан блогеро штаге как минимум 70-80 ҳазор подписчик дорем. Как минимум. Яъне саволи ма давом дорад. Барои чӣ ту тусовкаи ваёда ҳастӣ, аммо нестем да уҷа. Зазор ваё доран ё мо? Зазор в каком плане вы имеете? Ну, в прямом и переносном смысле. Я вообще не понял зазор в чем смысл. Какие связка слов? Мама, خوب دوستانی عزیز برای اون که توی چند سال در تلویزیون کار میکردم و بسیار شناسا داشتم. وقتی که همسادا میوزیک بود اولین برنامه که پس سالم من ثبت کردم که بسیار خبیت از روی همون چیستم خیلی راستی میگیریم. این خاص شد اما خوب هم شد از هر جهت و برای چی و چگونه من به اونجا راه یافتم. فریدون رهبری رادیو همسادا میشناختم، خواهش کردم که من الان ایده دارم، میخوام در اونجا رفته ثبت کنم. اجازه دادم، یعنی دعوتنامه پیشنهاد کردم و رفتم ثبت کردم، پیشنهاد کردم با مردم و بسیاری پسند اومد و بعضی پسند ناآمد. من میکنم. خب برای چی شما نیستید؟ شاید اینچنین من با این سوال شما میتونم جواب بدم. برای اون که شاید چگونه که باشد نباشد، مثلا شخصا من همه رو در یک اوریلی خودم نگاه میکنم. انسان است چیکاری که میکند مثلا کارهای شخصی او است
фаҳмома хит кардем ки мо ягон хе шанс надорем уҷа пападат кардан. تو دیونه خیلی تو چی شانس داری با پراسموتر 500,000 چیکار میکنی با بانی 40,000 دا جود نمیتن снимат карданеша رافای سوال دا جواب ندو савола ҷавоб جواب ندو надод گردی سوال دا فرگاش رفت نه جواب دادیست نه برات برای اون کی راستی گپ کنکره گپ میزنه ما شما بینن رافای اون رو شو بیزنس دیگره اون رو شما گپ میزنه شما ویدیو میگیرید دیگره نه مالی اخی مالی ما سوال تو میشه ممکنه о уже всё началось амишба уровни вай дига буда уровни ё дига буда дама гуфте сам Ama ки videoyu шайх а бача то баробар на ки 40,000 ро бапам у медон 40,000 дига салам мехазам гада чека любовь ака Gada ki dersa çimna акои subat зӯра ясикун намҷа ҳамаи кору бори ҳамамо барои просмотр агар мо бигем ки мо просто кадестем ҳама румона сиё мекунем Bana ama просто. не ихе не ма ҳамаро гуфтесам ака близко к сердцу ма қадди шумо хело ҷураи сахт нест қадди шумо шӯхӣ ки мо саволои безебитум ака просто и хелае ки качество ози качество гуфтесем ман тарафдори качествоам тарафдори количество нестам ҳами мақсад ҳами савол ҳами буд ки ози шумо дар савол бухтун дар савол бировардем ман мехоҳам фаҳмам ки уровень ина шумо мегем уровень ва ё дигар уровень мо дигар ҳамира як шаҳр бутен чие уровень ва ё Уровень гуфта ман дар назар доштам тарзи сухан гуфтам адаби сухан гуфтам шумо медонед ки дар телевизион дигар гуна суҳбат мекунам дар ҳаёти шахсӣ ҳамаи дигар гуна суҳбат мекунам он хел аст ая телевизион данестам медонам телевизион данестам не зеваров ҳамара телевизион дар ҳаёти ӯдаги нестам телевизиони ва бари шишра наметана телевизион зевар намедонем ту зевар намедонем барои он чӣ я дига кӯчистам рафай чи туре бача бигӯ гапм бутен гапм сливаться на как есть так и скажи Да, брат как есть, а так и если говорю. ты боишься ага ки ты бытажи что бади барнома ва ё тусовка это ты да уже тусовка что кабул намекунам братан добро пожаловать к нам ман як савол бутунам не раҳмат не гапа тамом кунед баъд дака танҷа савол бутунам муҳтарам қаронома барнома чӣ хел ман фаҳмидам и қарона савол додам метавонам любой кас савол натам савол дорам биё ба ҳамин гап аки баранда чаранда даранда хати офис профис резино хати гашта метавониста блогиро итари уруина надоштанд ман фаҳмонистам та муҳтарам шайх ҷамолиддин бародари азиз уровень маънои онро дорад ки тарзи сухан гуфтан уровень маънои онро дорад ки чӣ гуна сабт кардан барномаро шумо фаҳмидастед бо лаҳҷаи адаби ман фаҳмидам не ки ман намехоҳам одамо пати бишинам ихтиёри хоҳиши шумо аст бародари азиз не акраҷ ҷамолиддин мебахши ака мумкин баён ман хел баён мумкин нахоҳам қари шумо бишинад шумо доштед саркор чӣ хел надоштед шумо мезан и дига чаник сару кор барандагӣ хатишон шишту хес шумо надоштед шишту хес неохи я могу видео сама найти где шумо шишту хес хати фирӯза хафизова ҷа савол додӣ ки чӣ ба и ҳасте кативаи монест ои хачун ҳамкорӣ дошт вақтша кунан доштем тамом не подождите она савол шайх додеста шумо бояди савола надсем потому что ичи шумо савол хотям дод то что не ин хела як секунд бачако ором зал ором оли гав нашуда саршаша мақсад рафаэл чӣ хел набоша телевидениям сар кардаги боша одами начинающий бигем ки и 20 сол 10 сол нашуда ки ҳоли ҳамво қатишиносай қати ҳамво лично знакомияй қати ҳамво кор кардистай мақсад он дише қати лично знакоми нестай усмон қати нестай ки што бра кучагиё қати ҳам ягон интервю гира пеши мо ҳам биям мо ҳам хидмона гарини мегирем аям сабаб бугӯ ки иам кучагиен сар форматон чуп чирк нишотон давраги пештон меам қатитон гав зада намешава барам қати ҳамво кор мекунам тамом
ам хелака гап дар сари качество неста ма дар ягон full HD 1080 дар кор неста ки 30 просмотр бигира ма дар хали бая 35 съёмка кунам 100,000 минимум зинда бошӣ он кас ҳозир гандал гап зад шайх чизе гуфтеста будӣ дар бораи ан гуфтестам чи ба ки уровни ё баранда масалан чавандаи уровни физока чи буд ина мо блогиро ко хизмона боло медонем ман мақсад дар ду вақт блогер будам ҳозир нестам леки ман ҳавои боло медонам ҳами ака сари масъалаи ҳами сухани тума я сухан кунам акаҷон мақсад агар дар ёд дошта бошӣ ина ин блогерон нав якум бора шидестем агар дурӯғ мегӯям якум бора баъд санъат хубиш ҳамие ки санъат мақсад ҳеҷ вақт иш хича боло намедона ҳама вақт сарҷаман мақсад сари масъалаи гапи ман о санъаткоро мақсад ҳами агар набоша ҳами Рафаэл агар дар байни ҳаваё набоша қати ҳаваё нашина ва ёра дар консерт ки файрод мекуна биё марамат зулайхо ба саҳна биро фирӯза ба саҳна биро намеша ё мақсад ака гапи ман ҳамие ки мақсад и дар ва ё дар кора блогер да ҳофиз дар кор нест ҳеҷ вақт вай мисол бишина вақти блогер шина ҳофиз шина рақоса шина вай шина ё чӣ маслиҳат мекуна мақсад ҳофиз ба ҳофиз мешина ки я дуэт куна я барнома куна я шоу чизи дига куна бо рақоса қати рақосаш мешина блогер қати блогер ака беҳтари сухан кард не ки ман ҳаме қа чиз гуфтанем ки вақти шоу бизнес қати блогер шина чира масала маслиҳат мекуна масалан ина мешина мисол мега ки брат мара реклама ки ҳеҷ вақт мара гапи ганда нагӯ салом алейк бигӯ намекуна ку намекуна ку қати шоу бизнес қати блогер метавона бишина бигӯя ки хайма як контенти качественный кесам биги ба мо аудитория ни качественный ҳами чизи качественнаро берун бибро меша барое ки клипе ки ман мекунам меҳнат мекунам 28304 просмотр нагирам мисол 520 лайк 520 лайк рост намегира барои чӣ ки ҳофизояку инами ай кадом мусурка ботло хурмагияку сохти шоку ҳамаш қиса гарин мегира и блогероро дар мисол номош кади давай чуть по конкретнее ё як галан ай таракани хонаи зулайхо маҳмадшоева ҳофиз бисёр авздарни момент да ё ҳамаш қиса гарин мегира блогеро ҳисоб намекунад гариниш ки ака гариниш гарин оз пеш ба фикри ма ки ба фикри ма шабнами сураё аки мардаку қати сари кор надору айзанаку шабнами сураё гандаз бра салом алейкум ҳамакаса ҳами шайхда гуфти гапо мара ҳамчун блогер ҳамчун тамошобин гап мезанам агар бояд боша ҳами чиза мухлисо дар ҳам прямой эфир мекард тай 2000-3000 одам медидад ҳамуҷа интереси буд прямой эфир 2000 одам тамошо мекард бале брат реально ман медромадам медидам ҳамуҷа гап буд ки тошто ту да зулайхо сум додагиай ту бояд фирӯза ҳафизовара унижат кунӣ и гап росто ё ки наоборот ман ҳеҷ гуфта намекунам ё ки фирӯза сум додагиай ё ки зулайхо ман ҳамида ҷавоб медиҳам вай мехост ки вай ки зулайхо номшам гирифтан чи нест ман мегирам ту бугу вай чизам боша мақсад итари набуд вай мехост ки ман вая суратҳои сарша мондааст фирӯзара монтаж кунам сарша партум яда гапҳои қабеҳе ки дар ҳаёт невозможно привести мегаку ба русӣ дар забони одам ҷо намегира ҳамира мехост леки ман ира накардам и фирӯзара вақте ки ман хайп папидам ку фирӯзара барои хайпа буд гапҳошам дар эфирошам гав мезад дигаро худшона скромно мегирам ку ранги ман ай ҳама магазин қарздора бомжа наскиоша диста мепӯша ку леки вай ки фирӯза мехост ки фирӯзара ман хайп кардам то што вай барои хайпа буд аз лайхо дига чира мехост леки ман пулмашам нагирифтам леки мехост ки шармандаи рӯи дунё кунам и чиза ман зулайхо хати шумо дар вай будем тамоз будем мақсад ки то што ҳамон фирӯзара биги вай гапура леки ман нагуфтам нагуфти хорошо баъд агар бояд боша фирӯза москва рафта фирӯза шумо хати шумо будем ҳамонҷо дара меҳмондориш кардам пеш ай вай
яда масъала ҳамунҷа шумо якдигартона дидем ягон разбо шида ягон суҳбати кардем. ягон разбо нашид. баъд охирон бор ки шуморо чикор кард ки шумо бо ҳамаш бахшиш пурсидем? ма айҳама кулли мардуми мусалмон бале бале май найтари офис пофис найтари ҳама одаме ки уҷа ҷононам дохил мешид и одамара занг назада уража накарда ина ашруф агар ахорат карди бошим дидам тадам дохил мешаваму дигар тамоми кулли мардуми мусалмон айку ин супориши падар модар буд не ки ма бутарсим нав офисо акма барои ман ҳеҷ кам нест бутарсим не ки барои падар модар ма ҳамин кора кардам мада важнитар болотар падар модар буд бахшидан бахшиш пурсидан агар сабаби кӯчак шавад буд худони қарзад накунад. бале без брат як секунд медонам ки матра кайфалон кардам не ки морам ята реклама канем охимали одамое ки граница равен марамат зери видео дам номерои акаи умар мешава занг занен заказ канем ва қазоқистон рафта биен нигоҳ ки срочно аҳмаҷона мебурорам и хали мекунад у хали мекунад и дар ҳақиқат рост буд ё ки не? ана дар бораи аҳмадҷон боша бест ки аҳмаҷон короче аҳмаҷон як одами инвалид буд ки суҳбат буд як рӯз история кард ки срочно понял ҳамин гап рост буд ё ки не ака? ана акима мегӯм ҳамин савол ама мепурсим ҷавоб бутум ягон одам буд та дар ҳаёт ҳамин чиза намефаҳме ки ҳаму гӯдака дастсрочна оператсия дар кор буд чи ба ҳаму одам кастивои мозг алиш нашид дастсрочна оператсия нашид чи ба ҳамин одамое ки ҳамин иштирок буданд дидан худшонда савол наметам ҳаму гӯдака бекастивои мозг алиш накардан просто бурдан нав прививка чи химиотерапия бало бахара кардан ҳаму гӯдак шукрона алоқу соҳу солим гашта кастивои мозг алиш нашид не фикра манам интересно чи ҳамин фикра куҷода сайта пайдо шуд ки ҳамун зада хатам гӯдак мегиреза ҳамиш интересно не мақсад шуморо ягон кас гуфта ки то што вай реально вроди мара маҳали любой блогерда рӯй кардам печата рӯй кардам то што ҳо вай врач печат мондагаи мара даже занг зад молодёж таҷе ки мора шайх угражат кардиста даже делай добро мара гуфт ки мора шайх угражат кардиста туда-суда бой баётон боша ҳамун гостиницада пури тоҷикои мо рафтагӣ буданд шумо гап зада икат видео када будам хорошо печат дар кор бошад чанд та зада ман дар хатам дар москва психбольница справка кардагим то што милисо мехапиданку нишон медодум сар медодам ин справка печат ҳамаш сохта метони ки худат организоват кунад не ки ҳамун гӯдак аҳмадҷон хати очаш буд ма духтар гуфтум дар бурденко профессор хати гап зам скори рӯи кардам гӯдака надуд гӯдаки касали дар больница дар гостиница чӣ мекава ба чӣ ба духтарое ки ман мерам гарда наметад намега ки биё бурем ягон духтаршинос дорӣ ман худам нишон метам баъд россияра дидаги нест москвара ҳеҷ кара намешиноса баъд охи иҷадам пул ришад мекуна ина недавно як чар дига тоҷик рӯш сӯхта дар калидор айвай калидорда айсаби сум неста дар калидор ҷош кардагиян иҷда чӣ мегӣ значи натури вай пул надоштиян ки барам больница бидурораншон пул оз да иҷа мобайнда зур ришад мекуна любой чира парвизҷон дидагиям видеора на молодёж теҷека партов сӯхтагия дар калидор ҷош кардагиян Я миллион 300 гуфте сен намет. Рухаре джони бара. Амия илтимос мекунем хай дастгириш кинен. Айтари любой видео хабар дорад мана интересно як савол. Ма мақсади гап атфати хушрӯ ашак. Ман фаҳмидам ки ина интересно ки мисол ана ми гап ҷо пайдо шуд ки баё мегрезам мисол баё чӣ мегрезам ин як намуд угражат кардан нисбати ҳамо буд ки ваё як кӯдаки майда буданд ду духта ё ки се духта буданд молодёж теҷека делай добро очаи аҳмаҷон ё мисол молодёж теҷека бахудо элнура мара зан марам як фаҳмидану барои хапун гӯш кардастам элнура зан гира кард ки мора агар ки ту дузди ту плора гирифта мегрезем да мисол ҳамин мисол мақсад чи гирифтан аҷо пайдо шуда фикр мисол баё мегрезам ҳамин вақте ки ту пула ҷамъ мекунӣ ҳамун одама духта лагар мекунӣ
врач предлагат мекунӣ, больница предлагат мекунӣ, ҳамаш отказ кунад, плата ҷамъ кардагӣ. Масалан, Чӣ ҷавоб медиҳӣ? ҳамин пайдо шуда. Вообще ҳамаро бигира отказ кунад, берин кунад, скоро меояд кӯдака намета. Чӣ хеле мефаҳмӣ худро? В общем, фаҳмо одамое ки аи тема чиен хабар дорен. мо натури набудем, даоҷа намедонем чӣ гапа. Мамарам камтар. Ман савол ҷавоб кунам. П ҳуҷҷат бисёр 3 миллион 4 миллион где-то 4 миллион дар кор буд, а чӣ ба ҳамун 2 миллион зиёдтӣ кард барои тавбат? Яъне ки халқ ин савола хитонда бутен. Хитон бутен ки ҳамун кӯдак да 1 миллион 250 ҳазор қати 6 моҳа квартираш чӣ ба ҳамун да расид? 7 миллион пул барои чӣ ҷамъ нашид? Чӣ ба ҳамун кӯдака касбои мозгиш алиш нашид? Барои чӣ? Аки иҷада ман намедонам. Ман реалан гапи дурӯғ намезанам, ман намедонам ин темаро. Вақте ки мара занг задам, ҳамин гапа гуфтан, ман гуфтам хорошо. Хатин гап зада гидем бояд боша. То даже гуфти ки як история ки ин темаро маҳкам мекунем. ҳамон темаро маҳкам мекунем, ҳама 100%. Я чиз дига лабои блогери Тоҷикистон, лабои одам ки сум ҷамъ мекунад, ку отчёт бояд бита. Даки отчёт бита. Халқ нафаре ки бурора 20 тин расход шид, 20 тин мон. 30 тин расход шид, 10 тин мон. Отчёт бита. Ин тема дар бораи, например, кия дар бораи Парвиза. Любойша гуфтем, Любойша не ки ай хотири ира марам кадаги Любой мисол. блогер шида наметуна, фақат фонди хайрия ира метуна ки барои чӣ ки ин сум хати кор мекунад. Ман например ай ин чиз корам мумкин ай просмотри ютубом пул кор кунам. Хезм отчёт битам буда. Не. Он имеет в виду одамое ки ҳамун блогерое ки вақте ки любой отчёт бита, дидаги карта дам таҷам шид, закрит. молодец. Ма тоз любой гуфти, ма барои не любой блогер ки хайр мекунагу. Вот. Бале. Ки хайра ҷамъ мекунад, Бале. отчёт дошта бошад. Бале. Дар копейки. خیلی اچوت و دیگه در تاجیکستان لوبای آدم کارتش با نام خودش میشه. همون 100,000 روبل در تو میشه، 100,000 روبل جمع میکنه و دست میبرم اسپورا میسو. باید دیگر بله این حالت درست است. حالت‌هایی میشن که مثلا دیگر نفر برای دیگر نفر جمع آوری میکنه. مثلا شاید گروه باید در تاجیکستان اگر کرده باشد من نمیدونم از این باره. و یا فقط با نام همون یک آدم. وقتی که این گونه حالت‌ها شدن که میگه اون باید مثلا پیشنهاد کنن همون бия тематона камака галиш кунем барое ки тамошобиное ки нигоҳ кардесам боварӣ дорем бисёриҳо ай чиз хабар надоранд ҷонон шахсан шуморо бениҳоят ҳақорат мекунанд дар комментария мо чиза медонем ва байни духтаро нафаре ҳасти ки коре мекунӣ ки ягон духтар кардагӣ нест дар видео ва муҳтарам Рустам Ашуров ҳамчунин ягон пранкер корое ки мекуна хеле пранк кардагӣ нест дар Тоҷикистон ва як бор дигар респект Рустам ки баъди то шахсан қариб ки ҳама пранкерҳо нест шидан барое ки ҳар кас духта мекуна ин корро куна мақсад савмесна шумо маслиҳат кардаген ё ки ният дорен ки оянда ягон пранке кунен ки ин савол ба ки ҳар барое ки тема ҷазири баче ай хотир ки скандальни девчонка ё там Исуса не иҷода як гап дигар ки халқ дада таво интерес намешава ки Трамп негатив висё меган ҷононам негатив висё меган и гарени ба даем я ним сол пеш я проекти омадам пешиш гуфтам ҷонон созит инҷи калисяка короче гуфт 100% Исус короче гуфт ба рӯзи сиёмка отказ рафт намедонам чӣ ба отказ рафт гуфт ки канали ки да мерава канали мада я канал теда гуфт аввал их решит ки мақсад ман не нуждалась никогда в рекламе чьей-то никогда. У вахту уже вот прям стабильно рафта стабильно карьера имала, фаулият има очень стабильно рафта стабильно. Появляется Рустам ки ҷонҷо ман хали проект дорам. Мақсад ман мехом кати тикнам ва ту ман медонам ки оли рости гап не. гӯшти худ буромадагӣ буд худ буромадагӣ бошад значит Рустам топ дабуд он нав як чизе кард ки хали нав яки номаш хест. И он мне сказал пешаки ки ҷонон ҳозир агар ма вот як чи кунем это мекафона мо бояд як чи бикунем сценарий айман у мара чи хали фаҳмонд точнее и мара чи хали фаҳмонд ки ма пурсидам ма пеша ами кора кардам ки мақсад ма дар канали ки мерава ин чиз ки гуфт дар канали тира мекунем дар канали ма ай савол яъне я имел в виду что мо дута мекунем я теда мекунем я тамада мекунем фарқ чи
ба гуфт ки гапаш нест гуфт короче ба рӯзе ки проекте ки ҳамон проекте ки важное барои ма канали ма да бояд броя короче кадом камера гап занум вот баъд и раз отказ рафт мне не нужна ваша реклама я самая короче в топе подождите аввал саволи ма мегиреза ки ҳам да канали ту ҳам да канали ма ма тоже хали майлаш устам бо мо вохӯрдем гап задем нашуд итсема ҳама чиша сценариёша фаҳмонд мо уже либосоша то либосоша ҳамаша маслиҳат кардем ки як вақт яки даведим азад ки бугум ана ми видео пага мекадаги да канали ки мерава шав менависам ки ҷонҷон тайёри табин пага анхари сарда янхари ҷода биё короче сёмкамона бикунем ки ма яки да сар мамо савол зад ки рустам ба да канали ки мерава да канали ма хай вообще мекунем ягон проект акнун вообще мекунем акнун камтар бо акнун хотир фамилия ирам фамилияш ашурова будааст айми хотир короче бо саволо зрительский як саволи дигар бахшиш акаҷон акай парвиз шумо ҳамчун нафаре ки нисбати дигар блогерҳо дигар нафарҳо ба маънитар гап мезанед ва бо одамое ки шумо муносибат доред камтар фарқ мекунанд ай мисол аудитория акай рустам тамоман дигар ай шумо тамоман дигар шахсан шумо дар чизое ки ҷонон мекунанд рустам мекунанд мебинед ё интерес неаст ё не шайхи тоҷик боз ба мода даромада истодааст کسی که دیگه نیدم اینستاگرام دارم اونجا در پانشی ولی گفتن که براسو ما میرم organizace نامش نرسید گفتم خیر یک خودش که ما رو کرد خیلی چالیچ نمی‌تونم یا من اون خیلی دفعه ندارم یا من چون انسان آدمم من چون بکنم سو فهم نداره یا چیکار میکنم ولی که هر کس برای خودش جواب میده و هر کس اصلا بسیاری لیکوی کسی لیکوی که ما بخبره چی از جهت دینی اسلام میگیم چی از جهت انکاری مثلا یعنی نمیدونه که کارش خطایی میدونه صد فوز میکنه وقتش جواب میده پنج وقت نماز میخونم پسیجه ما مثلا یکم چیزا اون که زنان رو کسی چیکار میکنه تو سعی خطای خیلی سریوز میگه اگر اون چی باشه خیلی همچون برادر میگوشه خیلی خطای نمی برادر بگم بگو براتان اینا مثلا بگو ویدیو کرده بود من میدونم که این چیزا نمیخواست و چیزا عموما نمیخواست و اینم نمیدونست که همین کار کرده یعنی خطا سراز نام ویدیو را بگم ویدیو عربو شایخ کردیم عربی گپ زدیم یعنی البته گفته‌های خداوند یعنی آیات‌های قرآن کریم استفاده بوده در اونجا و همچون مذاق این نیتی مذاق و این هم نمیخواست همین کار واسه خود کشتن یگان سامان نمیخواد که کتاب مقدس دیگه استفاده مذاق کنه هیچ کنه و بعد یعنی ویدیو پخش شدن همین آدم خودش خیلی کرد که کارش خطا داشته اومد من گفت که خیر پرویزم خیلی اصلا دل من خیلی کار کردم مثلا کاری ندارم من گفتم خیر ها ما باید همین همه بله ما هر یک گپوی پرویز نقطه به نقطه پاک وجدان میکنم خطای ما بود نه یا چیز بله اما دیگه در کار دیگه کارش یعنی خیلی خطایی که مثلا گلابان یارو مثلا گلابانه من میگم اتوش رو برای نماز چی با نمیخونی چی با مثلا کپکت چپا نمونده یا خیلی کارش من کردم برای که این رو سازده کلیه نه چی با راست که تو برادر تو باید کیرا تو نماز بخونی تو برای ویدیوش اسپرایت کده اون پاپولار شما فکر میکنید توی برادر هیچ کنه گفته ای گپا کدوم вот то что другой نه چی با کی باید به نمیدونم کلون نمیدونم جلو اکی نمیتونه که اوزم سطر کرد باید سطر کنه فرض فرمود خداوند باید بکنه یکی هم آدم نکرده است شاید با مرور زمان استاد یکی اگه پاسوکای مثلا زمین все приходит со временем مثلا دام شات تو سطر ندارم خاطر گام نمیزنم من خاطر از سونامش دام شات تو مثلا همین آدم خوش میشم تو چنه اگر مثلا همین میدونه خودش میدونی سیگار بده که چیزی برای نصیحت چیست اگر خیلی بگیریم حقی مسلمان اگر استینه ما داشته باشیم قطعی اجتناب خوردن قطعی لیشتن من قطعی نمی زینوکوره مامان
Ана бара ҳамин мо набояд ҳозир итсемара кушоем. Не, гӯш кар бе. Инамора бояд чӣ нашавад, не ки то што шиштиз нашавад. Ганда кӯрфака. Агар ки мо мо намоз мехонем, ту намоз мехонӣ, баъдар намоз намехонам. Агар намозхон айна бенамоз бигреза, бенамоз кай намоз мехонам? Не, мақсад ҳамура дар гӯшуш бояд гуфта бести ки ҳамура. То што видеош ҳамеги ку, не, и видеош и барои ҳаёти худша зиндагӣ. Неки амал охирати худаш давай дига чи. Ҳозир ҷая гапакоз бо дар комментатор чиқи шаҳр гуфту дар комментатор ту бояд бугӯй. Ман як гап мегӯям, ман глобални проблемае ки мисол ман ҳамчунак мусалмон мара задифат мекунӣ ту, ман ин чиза тира мегӯям. Неки ин проблемае ки ту намоз намехонӣ, ту сатр надорӣ, ту хена мекунӣ, ин проблема бани ҳама медонад чӣ вана мисол ҳамин гуноҳа мекунедиш барои ха медонад ки бояд чикор кунед намекунед. گفتن من بفایده من اون چی با اون چی ما یکم عمل خوب و شما در شما میتونید شما ممکن ببینید میگن که بیاین پاتن ما اتفاقش با خاطر نگفتم بودم من با خاطر گفتم که گفتم بفایده است که هر یک انسان میدونن که گناه میکنن میدونن که چیکار میکنن хорошо ҳозир и гуноҳи ра гуфт гуноҳи мара масалан открыто гуфтан дар кори одама бале инаман намехоҳад агар ман и блогерство и бизнеса ягон гуна панд насиҳат неми любой блогери насиҳат мекунад пеши ма биёрш пиздет мекунад не насиҳат это бизнес я чӣ мегӯям да инами кадомат мусулмони ҳақиқӣ истина эмони сар дорем Вообще, зачем вы эти вопросы сейчас задаете? За бесплатно никто не работает. А кто тебе говорит, что мы ради кайфа себя показываем? Все это деньги? Это актуальные робяки, которые сейчас нам, молодежи, позволяют заработать что-то, чтобы мы как-то, возможно, в будущем во что-то другое возьмем. Это все бизнес. Да, и никто это не откажет, это мы все прекрасно знаем. То, другое, это все, в общем, зал савол будай. Салом алейкум ҳаматонда. Ман хеле шитум гӯш кардам. Ҳамин гап рост буда ки мо байни блогерҳо афро гап намерасида будам да. Барои шитим хеле гӯш кам психологиётона кам фаҳмидам ки мисол чӣ хеле кадом самда фикр мекунем. Ва пеш ҳама табрик мекунем ки ин барномаро ташкил кардем Рустамҷон. Да, ногуфтан ҳамонад ки 26-умда ҳаят бием я барномаи хубай ҳамакаса билетош арзон. Хай даброи бад гап мезанем не ки даброи мусулмонӣ гап задем, даброи ҳофизо ҳам гап задем. Хулос даброи ҳамаи хайр, ҳамаи чӣ гап задем, ҳамаш хубе. Якубиш ки ягон одам насиҳат карданам дар кора не ки правду все знают для себя. Ҳар як одам барои худша медонад ки вай ки ҷода хато кардай, ки ҷода хато накардай. Вай да гуфтан хеле хубе аҷият. Ягон кас долги худаш ҳисоб мекунад бига ки там хеле ошибка дора, ай рӯи дӯстӣ мега, як хеле душман ай дӯста беҳай. Як хеле душман бошам хеле мега, лекин на самом деле вай правильно гуфта. Хафа меша мерай баъд хона мегӯям соз гуфтам, рост гуфт бо камтари хеле талчок меша. Рақобат хубай, мисол блогерҳо бисёр шудесан, рақобат шудеса хубай, ҳофизо бисёр шудан, рақобат шудеса иша ҳаракат мекунад чӣ кунад ки оста ҳам хеле шоу бизнес ҳам пайдо меша, оста рынки шумо ҳам пайдо меша ки уже ҳастай. Шумо просмотротон бисёре, по факту шумо переносчик информация. Чӣ қадar информация полезни метавонед халқ дад, чӣ қадar кори хайр мекунед, чӣ қадar чизои хуб мекунед. Мо дар торикаи бисёр, хитондам торикаи бисёр чизош ки ай гапҳои шумо, ай видеои шумо ки да плюс, ай ки да минус. Навин не ки ҳар як да действие противодействие дорад. Это закон жизни, закон природы. Любое действие противодействие дорад. Я одам фикраша дар комментарий менависа, ва мехонӣ не обязательно что это. Я бисёри одамо комментарий наменависам. Бисёри одамо 80% одам комментарий наменависа, неки вай худаш анализ мекунад. Вай мисол мумкин фикри ти да розӣ боша, мумкин фикри ти да розӣ набоша, но просто не делится с этим. Он для себя это воспринимает. Психология ҳама ҳар хела. Ягон бор гуфта намешавад ки мисол тумо ба ин санъаткоро да ё то это правильно. Баъд дар бораи качество ҳам гуфтем. Качество рости гап ман худам актером, ман бисёр клиподам боз кардам, кинодам боз кардагим. Лично ман качество медонам ки дар Тоҷикистон ман по пальцам могу посчитать, кто качественно работает из певцов. Мумкин 5%, 6% бошад, да. Это не проблема Таджикистана. Это люди, которые действительно
одам барои медонем ҳамон продукт хуб мияки ва асидхидил мекунӣ барои сумкоркуниш кора просто ягон идеяд мия ту мехоҳи ҳамонро тамоми ширинию нозукишқати нишон будӣ баъд як чизи хубе образование ҳамон коре ки мекунӣ ҳамон корро ту бояд мутахассис бошӣ профессионал бошӣ ту ҳофизӣ ту бояд образование определённо доштагӣ бошӣ фундамент дошта бошӣ ту актёр ё блогер мисол ма як савол метавонам блогерода якум блогер ки буд соли чанд якум блог биромадаги буд ин история блогеро намачидаги این سوال مثال بلوگرو با یکم بلوگی که برآمدگی بود سالی چند بود در طرف کی دکی جو مثال من سر کار نمیگم نه مثال نو پرینسیپ ما اون کی نه یکم بلوگر میشه حساب بدون که بلوگرا مثال من یه آدم میشناسم که هم سوال به بازی شما در نفر ای هم بلوگری که در حال گردن استفاده کرده و باز بلوگرش نه اصول نه ده رکلام 20,000 پیشی این آدم هم وقتش میشناسم میدونم همین حقارتش میکنم نشنا برادرها حقارت نکن این آقامد مثال گفتی که خود دستی سویتل مثال طولانی درجه را دستگیه و فرق گم ندارم و هم دو آدمی که مثال پیش من میشناسم بلوگر همچون بلوگر то есть вақти продукта создавать мекунӣ покупатель пайдо мешавад мисол шумо продукт создават мекунӣ ҳамахел передачаҳои кардастен ҳамеро бисёртар кунед шумо гигантский шаққати пеш меред барои чӣ мебахшед чӣ ба ки ира меги пешрафт ира минус бисёр дора масалан ман яхе видеош умуман маъқул нестам ман нагуфтам ки пеш мақсад ки ай вақташ ҳозирам яхе видеош дарам ҷалолиддин мадам ягон видеоамон нафар маъқул нест мадам маъқул рустамчики с тобой И просто опять же обо мной реклама присягивает. Популярнее мало надо ки ангела и ошибка. Мана уж и ошибка. Мама уж знаки популярнее уж ошибка тора. Мане уж ошибка. Шаме гум видеош постановка. Марда пранк не согласись макрат. Маса видео ки дарбораи гӯшти хуб карда я ҳама популярни видеош постановка. ай ҳама бало чи интереси шина ҳам видео мардумро тамошо кард шапало кубай бачаеро мезананд кубай постановка ва ҷурай хича иди отсюда ты что мне дал это что такое амаи кори шумо бисёр ғайриқонунӣ ҳам аст охи ту амир дар душанбе фурӯхтанӣ ҳамин чиз мисол ҳамин одама популярни барои популярнист кадом камерада бояд бугум в общем бале я видео якум гӯшти хуб мо охир нигоҳ кибратам мусулмон дар гӯшти хуб гуфта додаистам ҳама хӯрдаиста кар рафта ки мега ки хай туғрия гуфта рафтаиста фаҳмиди ман гуфтам ман бояд якта искрка бояд боша фаҳмиди ура бо ним соат зораш кардем ихи кардем ухи кардем гуфтем биё гуфтем в общем признаю я видео майдурни амуқа видео постановочное бале мара пахшин подписчикои ма и Рустам, это знаешь, что показывает? Если тебе поверили, значит, ты хороший актер. Это и искусство, и санат. Характер, что шоу к нему, мисол, нам это мисол, твой вахт, такие он постановка. Я не знал, вот я. Мисол, да, мисол. Мам бисёр фаъолияти бисёри шумо хатшинос нестем, не ки ман бисёри та медонам. шуморо медонам ки дидагим видеотонро тамошо мекунем шумо продукт создават мекунем шоу мекунем конфликт дар кора это искусство это шоу чизо ҳастанд барои агар та сами главни ами оза ин барномаи кадестин ҳама рӯйрост гардадестин ан ами выигрыши шумо правду всё говорите ки тоҷикистон бисёри ан блогерҳои озирара сир карданд ва тоҷикистон вообще сир карданд номош давай конкретно брат бисёрша номош намедонам ягон каси аз байни ҳамин қавлам будагӣ ҳастанд аммо списаки шумо кадомира сир карданд дар кора иҷода дилшод буд иҷода барон буд барон уже шикайти как от имени авлод омадам барон уже как уже блогер ман лично видеои дише бисёр маъқул неста ҳамин видеои уродские кани дише ра я намуди дишовая ки ами тука съёмка мекунад ку вайне вы снимаете контент 2 сол шиде вайн съёмка кардем нами дише 2 сол съёмка кардем качества нету юмора
ничего нету, фамилия, рафтак био хагаб занем шабо. Зато чикор намекнан, допустим, мегнем, я боя чиз дигар. Мисол бурай хайрамадун дуруяги, ами тамошобинои мо. Рустам уча тафавуқ, Рустам хоҳар тафавуқ, Рустам зан тафавуқ, леки барои чи дар Рустам подписка медим, медим тамошо мекуним. Бале. Есть аудитория, своя аудитория. Мая чигаб занам мумкинае, шефо. чанд тарафло дар аслиан неста гуфтигапо яхе одамо баланда неки мо айчиқирам пасти маму айпро микроем неки ваюда тарбия хиржда чи намераса ваю хучу намедунан просто изображениеро мебинам ки хели бахилиш меа то что я намешнуси аго да ҳаёт кие че намедунӣ бахилиш меа ба ҳарчи менависа эра тоқат мекунӣ вақти ту гуфта рӯи экран биро варди фалон кисмандонат мекунам бояд тоқат Чего подписаться мекунем? Да, у меня всегда было. Мардар були ки хеле заминати мо акама Бангладеш рафтем просто дига вақт мисол кам тарaf тафом мегзарем ма якум бор Бангладеш рафтем ака ҷа ягон ҷои тарифӣ неста ҷа просто ягон ҷо телефон мекунам мекунам вақта бирава Бале. Вақти суитсид буд ку Мянмада. ман хеле рафтам ман барои ватани худам муаррифӣ кардам барои ҳамватанои худам муаррифӣ кардам ки мо тоҷико ҳастем ҳамтарин ман партияи тоҷикистон бардоштам ва гапон баъзе ҷода ба забони русӣ гап мезадам ҳоло ки барои ки ман мехоҳам ки миллати манам бишносам ман ҳар чиз фахр мекунам ва мутаассифона бой одам медояд хазо чечен дорифон бой миллат брат таҷики ман респект гап нест Присоединяйтесь. тоҷик медонам ҳоло чи парчама бардоштӣ ҳоло чи ти показуха мекунӣ Тоҷикистон худ Ана як сизга я гапи дига мумкина савол. намехоҳам Оз ина акам гуфт ки мақсад бисёри блогерҳо чизои бемаъне мекунанд ин сӯзо мақсад чизи ба маъне ҳами канали Аҷансанд ака ма медурам ягон қиссаи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва нақл мекунам ягон чизеро нақл мекунам ки ай ӯ як ибрате ҳаст барои мардум мақсад агар чизи мардума дар назар дошта бошӣ мардуми мо ку ака медурам мега ки як чизи ба маъне кина дачо акай Рустам медурам ақурат мекунанд мақсад ина ё ки акай Парвизам ҳатто ақурат кардаган умуман ақурат мекунанд ака мардум чизи хуб тамошо намекунад ака мардум просто нами да клавиатура фақат ами чиликошон качока менависанд ягон гап қиссаи пайғамбара мекунӣ як чизе мегӯӣ ки мумкин бобокалонашам хеле нақлаш накарда боша амса оташ нафаҳмида боша не ки амун чиза тамошо намекунанд медрои просмотриш 4000 3000 ҳеҷ тамошош намекунанд акагда ягон чизе ки ягон чизи хеле даҳшат менависӣ дар коври видео ва медонанд тамошо мекунанд я хел блогер Аҷамстан мақсадиш сумкор кардана мая дар 100 ҷой видео муфтагим аввал то охира уфтагим мақсадам аввал ами блогера якҷо сар кардим ака аввал ай пранк сар кардим ака баъдан реп амиди репериам кардим ҳамаша кардагим ака оқибат ма омадам ҳамин чиза интихоб кардам не толка мақсад барои публика мақсад иначи хеле хонагиётон падару модаро мисол гуфтан ки мисол ҳамин чиза наки ай хонагиё баъд як комментари хуби як бародар сабаб шид ва якчанд чизе ки бо баъдан он комментариро нишон додам мақсад ма одамои наздикиём гуфтан ки чизеро ки худованд тара додай и барои ӯ коро нест мақсад ин чиз дата бисёртар ту метавонӣ ки ай чиз бисёртар мардума нишон бидӣ ва ман медонам ки ай видеои ма ягон хайр ягон хубӣ шояд боша шояд ягон каса ягон чиз биёва барои хича не ки ҳамин чиза бугум ака агар мардума нигоҳ кунӣ аудитория бугӯ ку мардум ака просто намуҷа медураянд ами ягон фақат дам комментария менависанд ки чизи хуб мекунӣ тамошо намекунанд любой чизи хубта тамошо намекунанд ака ман як гап мегӯям ака ман як ҳадиси пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллама айвес видеом ака чихе бугум қадрша боло медонам мақсад як ҳадиси пайғамбар дар бораи қиссаи пайғамбара ки чихе вақте тоиф мерава мезананд ҳавая ма кадаги партагим ҳеҷ ка тамошош кадаги нест а просто як видео кардам ки мардум бине ки акай Парвиз чико кардест ман қачи рафтагӣ будам ай пишти ҳами одам за кадр сёнка кардем будроин тамошо кунен ва қариб просмотриш 10 баробари и баланд шид то мардума бугӯя как мақсад ягон чизи ба мане ки нишон битӣ мардум фақат ами
каметар нависи дазора мекардам. Нагуфтам ки то, что панд насиҳат кунам мардумам. Мақсад маънои видео ахир барои бизнес буда. Мақсад ты пул кор куни, ҳамин чиза буда. Фақат пеш даши брат. И бизнес, открыто бу бизнес, я гуф. Акама да 100 ҷо зиёд гуфтагим ки гуфтам кадом китоб хондаги, чанд китоб хондаги? смисли чихе китоб хондагим. китоби Қуръон алҳамдулиллоҳ, Саҳиҳ Бухорӣ, Саҳиҳ Муслим, Танбеҳул Ғофилин, Алкабоири Шамсиддин Заҳабӣ, умуман Бухорӣ, Муслим, Тирмизӣ. و همه آدم هم منتظرش برای چی؟ مثلا باید یک چیز خوب میتی آدمو دا و پول میگیره. من میتونم هر بودم و هر وقت دیوانه‌بازی هم میکنیم و بهایی هم پول کنیم. یکی مادری ما همین چیزا میگم اکاتوش تو برای امی بگو یکم ویدیو که خلیص از برای خدا، خلیص از برای خدا کو که خاص از برای خدا فقط هم مسجد که داون بالا میبار میشنی یکم که از پوبلیک مردم در اینترنت تماشا نمیکنن او خلیص از برای خدا میشه. از چیزی که در پوبلیک مانیتیزیت شد او برای خدا بودن نمیتونه. برای که ای او تو مقصد ای او کار میکنی و زندگی تا پیش میبری. هم خلاصه که او از برای خدا شدن نمیتونه. Ака исламо заскучал? Агар бархе хеле боша, чӣ канао? Фатҳиддин. Фатҳиддин, ами бисёр блогерон пушана даронанд ку элма барои насиҳат ина мара гирифта насиҳатбозӣ кардам чон 4-12 хел гири да ҳаёт чӣ хондаги хонданиста چون مثال یکی از آنها را بگو یکی از آنها را بسیاری یکی از آنها مثال نمی که کی نصیحت کنه در بلوگیرو من ایشنا نصیحت نمیکنه این کار این محاظ میگو این خیر میکنه ایشنا یا تا قصدک شما برای صدور ай хотер ки видео слишком бад дароз буд тасмим гирифтем ки ду қисмаш кунем агар ҳамин видео 15 000 лайк гирам дуюми қисмаш автомат мепардом ҳазор раҳмат зато братан дар телевизор хеле гапо намешавад дар ҳаёт тамом ина нигоҳ на просто нигоҳ кина рӯз 5 кас месем $100 мепартоем мерем мисол Подожди, вы настолько пока лицемеры, подожди, чтобы раз в месяц делать хайр в какую-то фойда. Та ай чиз савоб намегирӣ, не ки Я видео дига дорем ки қати 3 духтари голиен. 4 духтар. Ма и видеоро барои ӯ кардам ки ё ислоҳ шавану бас кунанд